ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатӣ барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Шаҳзод Раҷабзода. имрӯз сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо сафирони кишварҳои узви Созмони Милали Муттаҳид ки ҷиҳати иштирок дар конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10 солаи байналмилалии амал барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овардан мулоқот намуданд. Таъкид гардид ки ҷумҳурии Тоҷикистон муддати беш аз 2 сола аст ки масъалаҳои марбут ба обро дар рӯзномаи ҷаҳонии рушд пеш мебарад. Бо ибтикори ҷониби Тоҷикистон Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои об 9 қаднома қабул намудааст ва татбиқи онҳо барои расидан ба ҳадафҳои глобалии ҳамоҳангшуда дар соҳаи об заминаи боэътимод гузоштааст. Пешниҳод гардид ки ҷиҳати иҷрои нақшаҳои нишонрас аз ҷумла татбиқи рӯзномаи амали об, раванди оби Душанбе ҳамчун платформаи пайгирӣ ба таври васеъ истифода шавад. имрӯз сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо ноиби президенти ҷумҳурии Ангола Спренса Мария Эдуарду Франсиску Дата Кошта мулоқот намуданд. ҷонибҳо аснои мулоқот аз сатҳи робитаи дуҷонибаву бисёрҷониба ҳавасмандӣ зоҳир намуда, равнақ бахшидани ҳамгироиро дар оянда зарур шумориданд. Таъкид шуд ки ҷумҳурии Ангола яке аз кишварҳое мебошад ки ташаббусҳои ҷониби Тоҷикистонро дар масъалаи обу иқлим ҷонибдорӣ намуда, дар баргузории конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар қатори дигар кишварҳои ҷаҳон ва ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ саҳми худро гузошт. дар ҷаласаи пленарӣ ки дар доираи раванди оби Душанбе конфронсияи сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба татбиқи 10 солаи байналмилалии об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 баргузор гардид, ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои обу иқлим ҳамаҷониба мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. дар ин хусус Дилшод Ҳакимзода гузориш медиҳад. 12 июни соли 2024 дар Кохи Сомон дар доираи конференсияи сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба татбиқи 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ҷаласаи пленарӣ бо иштироки муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода ва роҳбарони ҳайатҳои расмӣ баргузор гардид. Дар он 62 нафар доир ба ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон, сармоягузориҳо дар соҳаи обу иқлим, аҳолӣ ба оби нӯшокӣ ниёз дошта, ҳадафҳои рушди устувор, роҳҳои ҳалли мушкилоти обрасонӣ, дастрасӣ ба об, ҳифзи табиат дар саросари дунё маърузаҳо намуданд. дар идомаи ҷаласаи пленарӣ коршиносони масоили обу иқлим таъкид бар он доштанд ки мо бо баробари татбиқи чорабиниҳои муассир метавонем ҳадафҳои ин силсила ташаббусҳоро вобаста ба обу иқлим дар амал татбиқ намоем барои рушди иқтисоди сабз, барои гузаштан ба истеҳсолоти кампартов ё бепартов, барои кабудизоркунӣ мусоидат намоем. мақсади ниҳоии ҳамаи ин пешниҳодҳо ва маърузаҳои муҳиме ки дар ин ҷо пешниҳод шуданд, ин расидан ба ҳадафҳои рушди устувор мебошад ки он бешубҳа барои шоистагии зиндагии инсонҳо нигаронда шудааст. баён гардид ки об сарчашмаи ҳаёти инсонист ва бе мавҷудияти об рушди воқеии иқтисодиро тасаввур кардан ғайриимкон аст. яъне об дар иқтисодиёт инфраструктураи аввалин дараҷа ба шумор меравад. аз ин рӯ вобаста ба ҳалли мушкилоти норасоии оби нӯшокӣ қабул ва татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ муҳим арзёбӣ намуданд. бояд гуфт ки ташаббусҳои ҷониби Тоҷикистон дар фаҳмиши дурусти масъалаҳо ва мушкилоти марбут ба об дар сатҳи ҷаҳонӣ ва ҳалли онҳо барои рушди иқтисодиву иҷтимоӣ, таъмини устувории ҳифзи муҳити зист ва дар маҷмӯъ рушди устувори ҷомеаи ҷаҳонӣ саҳми арзанда доранд. дар доираи баргузории конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар шаҳри Душанбе бо иштироки намояндагон ва коршиносони дохилию байналмилалӣ муколамаи чоруми интерактивии об барои ҳамкории фаромарзӣ баргузор гардид. гузориши Бобокалон Аминзода дар ин хусус. дар доираи баргузории конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор соли 2018-2028 дар амфитеатри Кохи Сомон
با اشتراک نمایندگان و کارشناسان مکالمه اینتراکتیوی 4 در موضوع آب برای همکاری‌های فرامرزی و بین المللی در سمت ذخیره آب، همکاری‌های بین ساحوی از جمله همکاری‌های علمی و ذخیره آب در دوره روزنامه تا سال 2030 برگزار گردید. تاکید کرده شد که تاجیکستان طی زیاده از 2 دهه‌ساله مسائل مربوط به آب را در روزنامه جهانی رشد توسط تشبسات خود پیش میبرد. تشبسات جهانی آب که از جانب پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامالله رحمان پیشنهاد شد و از جانب مجمع عمومی سازمان ملل متحد قبول گردیده است. تقویت همکاری فرامرزی در سوی آب را تنها در محیط اعتماد و شفافیت ساختن و در نهایت با موفقیت عملی کردن ممکن است. تشکیلات‌های حوزوی نقشه مرکزی دارند و بنابراین تقویت بخشیدن و دستگیری نمونه تلاش‌های آنها باید به پیشبرد اداره‌کنی فراگیر، همگرایی شده و استواری ذخیره آب توسط تبادل اطلاعات، تجربه و عمل‌های پیشقدم ضرور دانسته می‌شود. گفته شد که تشکیلات حوزوی قابلیت دارد که جانب‌های منفعت‌دار حوزه را از سطح‌ها و بخش‌های گوناگون به هم جمع نماید. آنها در تشکل اعتماد و شفافیت همچون شرط حتمی برای ایجاد مکانیزم‌های هماهنگ شده اداره‌کنی نقش مهم می‌بازند. این کنفرانس را تاجیکستان در سطح بلند تشکیل نمودند. تشکر زیاد بر رهبریت تاجیکستان و این کنفرانس خیلی مهم است زیرا ما درباره تاثیر مذاکرات از جمله تغییریابی اقلیم و تمایل‌های دموگرافی تاثیری که آنها به آدمان دارند خصوصا در شهرها بحث میکنیم و طوری که ما میدونیم این قسم اهالی از کمبودی آب و تغییریابی اقلیم بیشتر اذیت میکشد و ما در سطح جهانی لازم است که به این مشکلات گوناگون بهتر جواب دهیم و چنان که میبینیم تمایل‌های دموگرافی نیز با اقلیم و حرکت آدمان وابسته‌اند و زنان البته از این گونه بحران بیشتر از همه اذیت میکشند. از این رو ما باید آنها را در مرکز سرمایه‌گذاری حکومت‌های گوناگون جای دهیم تا که زنان را قوی گردانیم تا که ما پورا به عاقبت‌های بحران اقلیمی و دیگر میگه تمایل‌ها از جمله تاثیر آنها به سلامتی زنان و دسترسی آنها به بازار اقتصادی آگاه باشیم. اشتراکچیان هدف برگزاری کنفرانس را تقویت دولت‌ها برای متحد کردن تلاش‌ها در سمت نویل گردیدن با استواری آب و اقلیم برای تامین ثبات منطقه و تحکیم همکاری در منطقه توسط بهبود مکالمه منطقوی بین جانب‌های منفعت‌دار و تصمیم گیرندگان عاید به اداره‌کنی ذخیره آب و اقلیم و کاهش خطرهای آفت‌ها در آسیای مرکزی، پیشبرد سیاست‌های آگاهانه درباره خطرها، نقشه مطابق‌سازی ملی و چاره‌های کاهش دادن خطر آفت‌های طبیعی و گسترش همکاری منطقوی و تبادل معلومات عاید به آب، محیط زیست و کاهش خطر آفت‌های طبیعی معنیداد کردند. ذکر شد که در بین معمای اکولوژی زمان معاصر مسئله آبشوی پریخ‌ها که همچون ذخیره بنیاد آب تازه آشامیدنی دانسته می‌شود با مشکلات مهم جامعه بشری تبدیل یافته است. از این رو این و دیگر مسائل خاصه ظهورات تغییریابی اقلیم، نارسایی آب نوشاکی، آبشوی پریخ‌ها و تامین امنیت اکولوژی انسانیت در محور تشبسات سطح جهانی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامالله رحمان قرار گرفته است. همکاری متقابل دولت‌ها، سازمان‌های منطقوی و بین‌المللی و کل جامعه جهانی در کارهای تشکیلی، مالیوی و سرمایه‌گذاری، تکنولوژی مشاهده‌ای، علمی و پیشگیری و برطرف‌سازی باید قطعاً عملی گردانده شود. این عامل میتواند سبب گردد که وضع کنونی منبع‌های آبی در منطقه را به بهبودی نهاده برای نگهداری با ثمر آنها امکانات نو و نو پیدا شوند. همین طریق با برگزاری کنفرانس سطح بلند تاجیکستان کوشش می‌نماید تا پلتفرم را برای پیگیری پیشبرد و دستگیری اجرای عهدهدارهای اختیاری در روزنامه آب کنفرانس سازمان ملل متحد عاید به ذخیره آب ثبت شده، اینچنین هوسمندگردانی شریکی نو و صورت بخشیدن به عملها عاید به نویل گردیدن به هدفهای روزنامه رشد استوار برای دوره تا سال 2030 را بررسی نموده تامین نماید. باباکرام امینزاده، رستم کریمов، مقصد اخبار. ادامه اخبار. مهمانان اشتراکچیان کنفرانس سوم بین المللی عاید به 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 امروز از نمایشگاه صنعتی جمهوری تاجیکستان در مرکز اکسپوی شهر دوشنبه دیدن نموده با امکانات و اقتدار استحصالی تاجیکستان و شکل و صفت آن بهای بلند دادند. گزارش فخرالدین محمد یوسف و بهادر قربانزاده.
табодули таҷриба омӯзиши дастовардҳои соҳавӣ ва асос ба густариши бештари равобити тарафайн дар доираи конфронси сеюми байналмилалӣ оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 дар маркази экспои шаҳри душанбе намоишгоҳи саноатии ҷумҳурии тоҷикистон низ ташкил гардидааст ки хусусияти хоси он истифодаи технологияи муосиру безарар ва аҷати экологӣ тоза мебошад. Дар ин замина меҳмонон ва иштирокчиёни ҳамоиши сатҳи баланд бо майли зиёд аз намоишгоҳи саноатии тоҷикистон боздид намуданд. Дар ин намоишгоҳ иқтидори ғайриоддӣ ва муосири саноатии тоҷикистон муаррифӣ гардида имконоту иқтидори истеҳсолии кишвар бо шакл ва сабку услуби хос мутобиқ ба ҳар бахш дар гӯшаҳои алоҳида намоиш дода шуд. Дар ин рӯз Константина Чивенга, муовини якуми президенти ҷумҳурии Зимбабве бо ҳайати ҳамроҳон бо иқтидори истеҳсолии тоҷикистон шинос шуда ба сифат ва шакли коркарду омодасозии маҳсулоти ватанӣ баҳои хос дод. дар ин форум аз дастовардҳои тоҷикистон дар самтҳои кишоварзӣ, коркарди маҳсулот, саноати маъдан ва умуман чӣ гуна истифода ва коркард шудани маъданҳои табиӣ дидан кардем. таъссуроти таъсирбахше низ гирифтем ки аз пешрафти соҳаҳо ва аллакай бо технологияҳои инноватсионӣ коркард шудани маҳсулот аст. ин хеле қадами бузургест дар тӯли фаъолияти корхонаҳо, зеро агар ба таърихи фаъолияти баъзе аз ширкатҳои бузург назар кунем, фаъолияташон аз солҳои 60-уми асри гузашта шурӯъ шудааст ва акнун маҳсулоташон дар ҳадди ниҳоӣ коркард мешавад. аз ҳама муҳимтар истифодаи об аст. акнун ман дарк кардам ки чаро тоҷикистонро кишвари сероб дар осиёи марказӣ мегӯянд. аввал ин ки барои шумо обатонро тоза карда истифода бурдан шарт нест, чун табиӣ аст, тоза аз табиат дастраси шумо мегардад. ин аст он энергияи сабзе ки мо мебинем. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон на танҳо дар таъмини оби ошомиданӣ, балки дар тавлиди энергияи сабз бо ин роҳ низ пешсаф аст, яъне иқтидорҳои энергетикӣ аз ҳисоби нерӯгоҳҳои барқи обӣ зиёд мешаванд. ин ҳама бароям таъсирбахш буд. намоишгоҳи саноатии тоҷикистон ки дар доираи конфронси сеюми байналмилалии оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 дар маркази экспои шаҳри душанбе ифтитоҳ гардид, маҳсулоти истеҳсоли сирф ширкатҳои ватанӣ, хоса намунаҳои иқтидори истеҳсолиро барои меҳмонон дар тамоми бахшҳо шурӯъ аз технологияҳои нав, низоми мошинсозӣ, саноати кимиё, саноати сабук ва насоҷӣ, дорусозӣ, маҳсулоти санитарӣ, инчунин масъулаи сохтмонӣ, саноати хӯрокворӣ, нӯшокиву нӯшобаҳо, шаклҳои техникаҳои зирехпӯши истеҳсоли ватанӣ, техника ва мошиналоти кишоварзӣ, молҳои соҳаи электротехника, нуриҳои минералӣ, чарм, маҳсулоти полиграфӣ ва электротехникаи маиширо ба маъраз гузошт. дар ин рӯз Раймонд Донгсима, сарвазири ҷумҳурии Габон низ дар ҷараёни боздид аз гӯшаҳои намоишӣ бо имконоту намунаҳои иқтидори истеҳсолии Тоҷикистон шинос шуда барои таъсиси корхонаҳои муштараки саноатӣ, воридоту содироти маҳсулот ба кишварҳои ҳамдигар ва баҳри афзоиши ҳаҷми гардиши молбайнӣ ҳам омодагӣ баён намуд. ман бо даъвати ҷониби тоҷикистон омадам то дар ин конфронси сатҳи баланд иштирок кунам. иштирок дар ин ҳамоиш муҳим аст, чун он як мавзӯи глобалӣ буда ба бисёре аз кишварҳои ҷаҳон таъсир мерасонад. далел ин аст ки ба ин нишаст намояндагони беш аз 100 кишвари дунё омадаанд. нақши раисҷумҳури шумо дар ҳалли мушкилоти об муҳим ва роҳбарикунанда аст. ин масъала дар оянда то рафт муҳим мешавад. дидед ки форум бо миқдори муайяни кор оғоз ёфт. ҳар яки мо нуқтаи назари худро баён намудем. дирӯз ман худам баромад намудам ва оиди муҳимияти ин масъала иброз дошта будам. шумо на танҳо об доред, балки оби хушсифат доред ва дар ин самт мавқеи устуворро низ соҳиб ҳастед. фикр мекунам ки ҳама ҷонибҳои манфиатдор низ барои баёни нигарониҳои кишвари худ ва ҳадафҳои устувори дар пеш гузошташуда сарҷамъ шудаанд. мақсади асосӣ барои ҳамаи мо кишварҳо ҳар чӣ бештар ба ин ҳадафҳо наздик шудан аст. ҷумҳурии тоҷикистон бо шарофати сиёсати хориҷии худ ки дар заминаи низоми дарҳои кушода татбиқ мешавад, тавонист на танҳо равобити судмандро бо давлатҳои хориҷ нигоҳ дорад, балки бо пайдо намудани равиши хоси дипломатияи худ ки бар ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва эҳтироми арзишҳои умумибашарӣ асос ёфтааст, ҳамчун як кишвари фаъол ва таъсиргузор дар ҳалли масоили глобалӣ шинохта шавад. ин аст ки имрӯз ҷумҳурии тоҷикистон дар радифи фаъолнокӣ дар ҳалли мушкилоти глобалӣ ҳамзамон ҳадафҳои рушдро дар шакли муосир чун иқтисоди сабз ва энергияи сабз муаррифӣ ва тарғиб менамояд. Фахриддини Муҳаммадюсуф, Баҳодур Қурбонзода, Ахбор, намоишгоҳи саноатии Тоҷикистон.
дар ҷумҳурии тоҷикистон сулҳу оромӣ асоси рушду пешрафт буда ҳифзу ҳимояи ин неъматҳои муқаддасу бебаҳо муҳиму зарурӣ мебошад. самараи соҳибистиқлолӣ ва иқдомҳои шоистаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст ки ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун давлати ташаббускор дар ҳалли масоили ҷаҳонӣ шинохта шуда обрӯю нуфузи он беш аз пеш афзуда истодааст. аҳлиддини нурулло гузориш медиҳад. таъмини амният ва истиқлолияту озодӣ кафили имрӯзу ояндаи дурахшони ҳар халқу миллат маҳсуб мегардад. дар ҳамаи давру замон пешрафти ҳаёти давлат ва ҷомеа аз суботу амният ва таъмини оромӣ сарчашма мегирад. маҳз бо фидокорӣ ва ҷонисориҳои фарзандони бонангу номуси ватан имрӯз ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи олам ҳамчун кишвари амну ором шинохта шудааст. ҳамин аст ки таҳти роҳбарии хиратмандона ва сиёсати дурбинонаву сулҳпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дастгириҳои мардуми шарафманди кишвар ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамаи самтҳои давлатдорӣ бо суръат рушд намуда дастовардҳои муҳим ва назаррасро соҳиб мегарданд. муҳимтарин неъмат ва дастовардҳое ки имрӯз мардуми шарафманди тоҷикистон дорад ин оромию субот ва осудагии комил мебошад. дар натиҷаи ба роҳ мондани ҳамкориҳои гуногун самту гуногун ҷабҳа бо кишварҳои минтақа ва ҷаҳон бахшҳои сиёсию иқтисодӣ дар мамлакат таҳким ёфта тоҷикистон дар сатҳи минтақа ва ҷаҳон ҷойгоҳи шоистаро соҳиб гардидааст. маҳз ба хотири расидан ба зиндагии шоиста ва устувории иқтисодиёту пойдории системаи сиёсии давлат чаҳор ҳадафи муҳими стратегӣ қабул шудааст. яъне таъмини амнияти истиқлолияти энергетикӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ баровардан ва ба кишвари транзитӣ табдил додани тоҷикистон, таъмини амнияти озуқаворӣ, дастрасии аҳолии мамлакат ба ғизои хушсифат ва саноаткунонӣ бо суръати кишварро дар бар гирифтанд. маҳз ин сабаб буд ки имрӯз ба чор самти олам роҳҳои заминиву ҳавоии байналмилалӣ боз шуданд. дар ҷумҳурии тоҷикистон самтҳои иқтисодию иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва тамоми соҳаҳои зиндагии мардум ба пешрафту тараққиёт расидааст ки ин ҳама фазилати суботкориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон шаҳодат медиҳанд. ҷумҳурии тоҷикистон дар мавқеи худ узви фаъолу пурташаббуси созмонҳои бонуфузи олам буда бо талошҳои шабонарӯзӣ ва дарки масоили инсонмеҳварӣ дар ҷаҳони ноорому бесуботи имрӯз дар роҳи таъмини сулҳи башар бо талошу иқдомҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон сокинони олам ва беш аз 200 давлати ҷаҳон имрӯз аз суботи сиёсӣ ва амнияти дохилию хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон огаҳ мебошанд. давоми 8 соли охир ҳамеша ҷумҳурии тоҷикистон дар сатҳи кишварҳои амтарину оромтарини ҷаҳон қарор гирифта дар асоси натиҷаҳои ҷаҳонии омӯзиши сатҳи дохилию байналмилалӣ ва амнияти шаҳрвандон тоҷикистон яке аз пешқадамҳо дониста мешавад. воқеан ҳам баргузории муҳимтарин конференсу ҳамоишҳои байналмилалӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ва ташрифи намояндагони созмону ташкилоти байналмилалӣ дар шаҳри душанбе пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон эътимоду боварии ҷомеаи ҷаҳониро нисбат ба суботу оромӣ ва амнияти миллии тоҷикистон бештар намудааст. бояд гуфт ки дар шароити имрӯза танҳо ҳамон давлатҳое метавонанд истиқлолияти давлатии худро ҳифз намоянд ва ҷомеаи амну босубот дошта бошанд ки ба масъалаи таъмини амнияти миллии давлати хеш диққати аввалин дараҷа диҳанд. имрӯз шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ва сайёҳони хориҷӣ новобаста ба вақту соат дар шабонарӯз барои ҳифзи амнияти худ эҳсоси хатар намекунанд ва дар дил хо вақту соат метавонанд ба ин ё он минтақаи ҷумҳурӣ сафар намоянд ки худ шаҳодати пойдор будани амнияту оромӣ дар тоҷикистон мебошад. Зовут Елена. Я приехала сюда с Дальнего Востока, с Хабаровска. Ну, город, конечно, впечатлил. Мне нравится, что здесь очень много новостроек, то есть, значит, город живет, дышит, молодежи много. Очень красивые памятники старины, я бы сказала, просто, ну, меня все впечатляет. Особенно клумбы с цветами, вот эти вот многообразия. Все очень красиво, я в восторге, хожу, восторгаюсь. И очень тепло. My name is Fede and his name is Sori and we come from Spain. хатсайри мо аз шаҳри душанбе оғоз шуд. чанд рӯзе аз ободию зебогиҳои шаҳр ҳаловат бурдем. барои тамошои манзараҳои бадахшон омадем. ҳақиқатанам зебою дилфиребанд. тоҷикистон бо табиаташ ба мо писанд омад. сокинон барои сайругашт ва истироҳати хуби мо шароитҳоро фароҳам меоранд. хӯрокҳои миллӣ бошад бениҳоят лазизанд. ташаккур ба шумоён. Tajikistan va país.
мусаллам аст ки дар ҳар давлате ки оромию субот бошад дар он ҷо рушду тараққиёт низ дида мешавад. вобаста ба ин бояд гуфт ки дар шароити пурихтилофи ҷаҳони муосир ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон аз ин оромию осоиштагӣ шукргузор бошад ва барои рушди минбаъдаи тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми арзандаи худро гузорад, зеро амнияти истиқрор, сулҳу оромӣ ва суботи сиёсӣ ормони ҳазорсолаи башар ва дастоварди ахлоқию инсонӣ ва умеди абадӣ дар роҳи расидан ба саодат ва хушбахтии сокинони ҷаҳон аст. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон гардонидем. хайр, сарбаланду муваффақ бимонед.